Ин қадар дод нагӯ. Мабодо овозатро шеру паланг шунавида омада боз ҳар дуямонро ҳуб пикара нахӯрад. Тарсончак, тарсончак, ҳой, инҷо биё, инҷо биё, биё, биё. Медонӣ чӣ? Чӣ? Ман як тухм ёфтам. Тухм? Тухм, тухми оддӣ не. Ман дар ҳаётам ин хел тухмро надида будам. Куҷост он тухм? Ҳа, анда. Кани, кани, ман намебинам. Рафтем, ман ба ту нишон медиҳам. Рафтем, рафтем, рафтем. Зудтар роҳ кард, тамбалхуҷа. Заргӯшак, исто. Исто, биё, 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 биё. Камакаки дигар, тараф, он тараф. Ин тухми аждаҳо бошад? Не, ин тухми аждаҳо нест. Бин, ин қадар тухми зебо. Ман хаста шудам, Заргӯшак, хаста шудам. Манам хаста шудам. Панда! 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 Ин ман туро аз хоб бедор кардам. Заргӯшако, тарсондӣ. Панда, барои чӣ бо дастонат рӯйҳоятро тоза мекунӣ, а? Магар рӯй молча надорӣ? Ҳе, дорам, дар хона. Во, ин тухмро ту ба он ҷо бурдӣ? Не, ман набурдам, ту бурдӣ. Заргӯшак, о, ман хоб будам. Ту дар танҳоӣ тухмро чӣ хел тавонистӣ ба он ҷо барӣ, а? Не, ман набурдам. Биё, биё. Камакаи дигар, ана, ана ҳамин ҷо буд. Ана, ана ҷояш. Панда! Лаббай. Бо ин тухм чӣ кор мекунем, а? Шикаста мехӯрем. Панда, агар ин тухм тухм набошад чӣ? Тухм аст, тухм аст. Ана ҳозир нигоҳ кун, Заргӯшак, ҳозир. Вой, вой, вой! Вой, очаҷон, очаҷон! Заргӯшак, аз тухм садао мебарояд. Тарсонча? Панда! Лабай, Заргӯшак. Ту дод задӣ? Ҳа, ин ман дод задам. Тарсонча! Заргӯшак, эҳтиёт кун. Чаро тақ-тақ мезанед? Ана гуфтам ку, аз тухм садо мебарояд. Ту кистӣ? Кистӣ? Ё чистӣ? Ман ҳарфхӯрак. Номам ҳарфхӯрак. Агар ба ман ҳарф диҳед, хурда калон шуда аз тухм мебароям. Баъд чӣ кор мекунӣ? Баъд чӣ кор мекунӣ? Ҳарф хӯрда мегардам. Кӣ ба ту ҳарф Шумо ёфта медиҳед. Мо ҳарф надорем. Мо ҳарфҳоро намедонем. Намедонем. Як то ҳарф ҳам ёфта наметавонед. Ним то ҳарф ҳам ёфта наметавонем. Ин тавр бошад, ман бо шумо қаҳрӣ. Ман танҳо бо он шахсоне гап мезанам, ки хондаю навишта метавонанд. Аслан ман кам гап мезанам. Хайр. Исто! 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 Ҳарфхӯрак, хайр, хайр, қаҳр накун. Қаҳр накун. Алло! Алло! Ҳарфхӯрак! Ҳарфхӯрак, ин ман, панда. Гап намезанад. Гап намезанад. Гап намезанад. Салом! Заргӯша! Панда! Ин туӣ. Ана, ман аз мактаб омадам. Дар мактаб чӣ навигарӣ? Чӣ навигарӣ? Дар мактаб? Э, ҷураҳо, ман аз китобхона китоби нав гирифтам. Ана! Мана! Хонда метавонед? Мана, наметавонед. Китоби Бурро бурро мехонем. Бурро бурро? Чӣ? Чӣ буд, Заргӯшак? Намедонам. Чӣ буд? Мехонем. Бурро бурро мехонем. Офарин! Кани, гузашта шинед. Ман ба шумо расмҳои китобро нишон медиҳам. Кани, кани, кани. Ҳозир, ҳозир. Хуш. Бом, ман ба ту кӯмак. Наздиктар биёед, наздиктар биёед. Кани, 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 хуш. Во! Чунон ҳарфҳо бисёранд, ки ҳозир ман ба шумо боз ҳарф нишон медиҳам. Ана ҳарфи А. Мана ҳарфи А. Дидед? Дидем. Хуш, бо ҳарфи А якчанд ҳикоячаҳо ҳаст дар ин китоб. О! О! Вой, ана боз, боз садо аз тухм. Ин чӣ бошад? Ин Дар дарунаш кӣ бошад? Ин ҳарфхӯрак. Ҳарфхӯрак? Бо мо қаҳрӣ кардааст, гап намезанад. Вай ҳарфҳои туро хӯрда? О, о гуфт. Чӣ? Ҳарфҳои, вой, ҳарфи ои ман нест. Ман ҳамин рӯз навишта будам. Ҳарфи О. Бум! Ҳарфи О чӣ хел мешавад? Хел мешавад? Ҳарфи О, ҳарфи О давра шакл аст. Давра шакл. Ба монанди ҳалқа. Фаҳмидед? Фаҳмидем. Ҳозир, ҳозир, ман меёбам. Ҳаракат кунед, ҷураҳо. Кани, кани. Ман фаромӯш кардам. О гуфтам ку. Ҳарфхӯрак ҳарфи Оро хӯрда, О, О гуфт. Фаҳмо. Панда, ман ин тухмро дар куҷое дидам? Дар куҷо буд? Дар хотирам нест. Ман медонам. Дар катаки мурғ. Дар катаки мурғ? Не, не, не. Дар катаки мурғ не. Ҳозир, ҳозир, ҳозир. Ҳа, ба хотирам омад. Дар планшети додаракам дида будам. Вай, дар планшеташ бозӣ карда ҳарф ёд мегирифт. Бозиро талаффуз мекард. Акнун фаҳмидем? Фаҳмидем. Ҷураҳо, ҷуби. Ба ман ҳам бигӯ. А, а, а. Ура! Ана! Ҷураҳо, Лабай! бори дигар исбот шуд, ки Дуруст. ҳарфхӯрак дурӯғ намегуфтааст. Ман дурӯғ намегӯям. Офарин, ҳарфхӯрак! Офарин! Ҷураҳо, бисёр кори нақсуд. Шумо ҳам акнун ба ҳарфхӯрак ҳарф хӯронида дониш меомӯзед, босавод мешавед. Босавод. Хуш ҷураҳо, акнун дер шуд, ман ба хона меравам, вагарна падару модарам хавотир мешаванд. Қариб буд фаромӯш кунам, ман ҳам бояд ба хона равам. Ман ҳам ба хона мераваму, лекин фардо бармегардам. Мешавад Заргӯшан, бо ҳарфхӯрак хайрухуш накардем ку. Хайр ҳарфхӯрак. Бо бачаҳо ҳам хайрухуш накардем ку. Бачаҳои азиз, шумо ҳам минбаъд қаламу дафтар гирифта бо ҳамроҳии мо ҳарф омӯзед. Моро пагоҳ мунтазир шавед. Хайр бачаҳо.